ассалому алайкум, салому дуруди бепоён ба ҳар якояки шумо бародарону хорони муҳоҷир, ҳамватанони азиз, хушомадид ба шабакаи Муҳоҷир ва Қонун. Ҳатман ба шабакаи мо обуна шуданро фаромӯш накунед, наворҳои моро гирифта ба мардум равон кунед, то ки мардуми муҳоҷир аз қонунгузории Россия бохабар бошанду ба қонунвайронкунӣ дар ҳудуди Россия роҳ надиҳанд ва ба оқибатҳои муташаккил яъне ки дучор нашаванд. имрӯза навори мо дар бораи як бародари тоҷик, ҳозир вайро суд карда истодаанд ба як статьяи Российской Федератсия, кодекси ҷиноятӣ. Барои ҳамин ҳозир дар бораи ҳамин чиз ман гуфта мегузарам ва дар бораи аминя низ камакак бо сухан карда мегузарем. ҳатман наворро то ахир нагузарона тамошо кунед. дар сари навор, дар байни навор, дар охири навор бошад, маълумоти даркориро барои худ пайдо мекунед. телеграми мо Қонун РФ, силикаи телеграмро дар зери навор мегузорам. марҳамат обуна шавед ва маълумотҳои даркориро барои худ пайдо кунед. дар он ҷо 3000 нафар байни худ муҳоҷирро саволу ҷавоб мекунанд дар ҳама шаҳрҳои Россия. агар ба шумо маълумотҳои ҳуқуқии пулӣ лозим шуд, яъне ки ройгон не, марҳамат, дар номерҳои зери навор буда занг занед, дар WhatsApp ва ба саволҳои худ ҷавоб диҳед. занги телефонӣ карда намешавад, фақат WhatsApp. ба WhatsApp менависед, ба шумо сообщение мебиёд, SMS, маблағи даркориро мегузаронед, ба шумо ман занг зада ба саволҳои шумо ҷавоб медиҳам. имрӯз мо гап мезанем дар бораи кодекси ҷиноятии Российской Федератсия таҳти рақами 63 чӣ оқибатҳо дорад ва чӣ мушкилиҳо ба шуморо барои ин қонун метавонад ки дучор кунад. як бародари тоҷик занг зад дар Москва. 3 телефон мегирад, 3 телефон мехарад бо нархи арзон, телефонҳои дуздӣ, айфон нархаш 600 000, 120 000. ин медарод асоба крупни размер. барои ҳамин вақте ки шумо ин чизҳоро мехарид, камакак фикр кунед. занг задааст, мегӯяд ака, ман дар Тоҷикистон хоҳар дорам, модар дорам, падар надорам, мақсад худам кор мекунам, оилама хӯронда мепӯшонам. гирия карда истодааст. мард дар кадом ҳолат гирия мекунад? дар ҳамон ҳолат ки агар зурш биёд, барое ки вай мард аст, не ки зур омадагӣ гирия карда истодааст, не ки гирияи нолаи вай ҳозир ҳеч ки уже намешунавад. барои чӣ намешунавад? барое ки вай уже гарданаш ба ҳамаша мондагианд ва қариби суд мешавад, то 5 сол паси панҷара мерад. ҳаст кодекси Российской Федератсия таҳти рақами 63, қонун таҳти рақами 63 ва вай бо моддаю қисмҳо дорад. қисми 158аш ғоратгарӣ. ин бародара ҳозир 158 қисми 2 то 5 сол паси решотка барои 3 телефоне ки вай харидагӣ аст. аку гӯш кунед. ба шумо ягон кас омад подземка бошад, ягон кӯча бошад, ягон метро бошад, ягон телефон ба нархи арзон ба шумо дод, шумо вай харидед. шумо агар вай ҷинояткор бошад, ба ҷинояти вай қуш мешед. вай мерад, ба гардани шумо мемонанд ина ҳамаша. чӣ хел мекунанд? вақте ки муфаттишҳо ин бача мебиёранд, меқапанд. чӣ хел меқапанд? ҳар як телефоне ки шумо мехаред, вай сирени номери худаша дорад, имеи худаша дорад. ҳамун имея вақте ки мезананд, вай геолокатсия, ранги ҳамин амина ки худо мо ҳозир мебинад ку куҷо гаштем, ҳамун хел мебинанд ки телефон куҷо гаштагӣ аст. ва ба ҳамин локатсия ин бача меқапанд, мебаранд. як бор барои як телефон суд мекунанд, ҳозир дуюм, сеюм, 3 суд мешавад барои 3 телефон. таҳти рақами 158 қисми 2 то 5 сола паси решотка мерад. барои чӣ? барои 3 телефони харидагиш. гирия карда истодааст ки ака, ман чӣ кор кунам, акун чӣ шавад? акун ҳеҷ кор карда намешавад. барои чӣ намешавад? барое ки нодонистани қонун аз ҷавобгарӣ шуморо озод намекунад. барои чӣ? барое ки шумо ҳамин хел наворҳое ки ман мекунам дар омада, шумо тамошо намекунед. шумо TikTok, шумо Instagram, шумо дигар чиёба, ҳамон мазоқчиҳои, ҳамон қизиқчиҳои, ҳамон дигар чиҳое ки беҳудае тамошо мекунед. вақте ки ба саратон мушкилӣ омад, ҳама кор ҳал, баъд ба ман менависед ки ё занг мезанед ки ака чӣ кор кунем акун. акун ҳеҷ кор карда намешавад. пеш аз кардан фикр кардан дар кор буд. пеш аз кардан донистан дар кор буд. барои чӣ шумо ҳамиҷа кор ба омадед, коратонро кунед, меҳната кунед, падару модар Тоҷикистон ба интизор, шумо зану кӯдак дар Тоҷикистон интизор. ҳозир 158 қисми 2 ина задагӣ, ина чӣ кор кардагӣ? ина бурдагӣ гуфта ки ҳамин телефонро ту дуздидам гӯ, ман гирифтам гӯ, ба гардан гир, мо туба ёрдам мекунем. шумо гапи вай бовар накунед, вай муфаттиш аст. вай кораш ҳамин аст. вай ина ба гардани ин мондагӣ, ҳамаша ин ба гардан гирифтагӣ, акнун уже қафо ба раҳ нест, фақат ба пеш.
то ҳама айба ба гардан гирифти, якӯ суд ҳал мекунад ин кора. шумо агар ҳамон чиза харида бошед, дар ҳамин хел ҳолат дучор шудед, як хел дар гапатон истед, вай бо вай шумо ҳаракат мекунад ки шумо вай ёрдам кунед, ин хел он хел ба гардан гиред, ба гардан нагиред. гӯед ки ман харидам, як купил, мезанад намезанад вай, чӣ кори накунад, я это купил, я не знал, я не сделал это сознательно. Ҳамаи ҳамин чизо дар суд барои шумо доказательство мешавад. ҳар як гапе ки пад протокол шумо менависед, ҳамаш балои ҷони шумо ё яки халоскори шумо мешавад. агар шумо ҳар як гапе ки шумо мегӯед ва менависад, ва ҳамин чизо ҳамаш суд бамерад. суд дар асоси ҳамин чизо қарор мебарад ки чӣ кор кунад. вақте ки шумо ҳамаша ба гардан гирифтед, дар он ҷо ба шумо коғаз медиҳад ки мы разъяснили права иностранному гражданину или гражданину, статья Конституции Российской Федерации 51 статья Конституции Российской Федерации. Конституция рақами 51 дорад, ҳуқуқҳои шуморо фаҳмонда медиҳад. вақте ки шумо разъяснили мои права гуфта дар ҳамон ҷо имзо кардед, тамом уже. шумо забони русия ҳам медонед, шумо ҳама айва ба гардан гирифтед, акнун мехоҳед ки аз об хушк бароед. илоҷ нест. барои ҳамин фаҳмед ки кодекси ҷиноятии Российской Федерации таҳти рақами 63 даромада хонед. 158, 159 мошенничество, 158 дуздӣ, ғоратгарӣ, ҳамаша даромада хонед. ё ки даромада мана марҳамат бепулашро ман ба шумо фаҳмонда истодам ки агар шумо ягон дуздӣ кунед, ягон кор кунед, шуморо чӣ интизор аст. ҳозир бачаи ёш будааст, 20 сола буд, 22 сола, 5 сол умраш паси панҷара мерад. шумо фаҳмида истодаед ки 5 сол барои 3 телефони харидагиш. масъалаи Амина, як информатсия баромад дар ҳамин баъза меде ки яке скриншот ки вақте ки шумо Амина доред, шумо бо ки шояд ки регистратсияи коғазӣ дошта бошед. регистратсияи коғазӣ он касон доранд ки ВНЖ, РВП ё ки гости даромадагӣ ё частни даромадагӣ ё кӯдакҳои ноболиғ, одамое ки дар асоси патент дар ҳудуди Россия кор мекунед, ба шумо регистратсияи коғазӣ лозим нест. Аминаро скачат мекунед, ҷои худро муайян мекунед, гаштан мегиред, тамом. аз Тоҷикистон нав омадӣ, сервизитат работа, миграциони картат работа, мегирӣ, Аминаи скачат мекунӣ, ҳамаша қоидавӣ мекунӣ. агар зелёни карта, красни карта дошта бошӣ, надошта бошӣ, роз сахра медӣ, сахра карда метиҳад. ба Амина рафта ба патент месупурӣ, ба Амина рафта патентатро мегирӣ. дар ҳудуди Москва, Московская област, тамом. ба ҳар як маълумотҳои бардурӯғ бовар накунед. ина давлати рус барои мо баровард ки худомо ҳамон посредникова пул натиҳем бекор гуфта. масъалаи геолокатсияш бошад, ман шумояд ёфтанаш 2 минут 2 секунд, ҳеҷ чӣ не. барои ҳамин бародаро ба ҷинояткорӣ даст назанед ва ин кор пушаймонӣ надорад. вақте ки шумо пушаймон мешавед, уже дер мешавад. аз қонунгузориҳои Россия огоҳ бошед. вақте ки ба шумо як кас баромада бе ҳечи ройгон як хабарро пешниҳод мекунад, ҷиддитар бошед, тамошо кунед, наворҳоро гирифта паҳн кунед ки то ки бачаҳое ки ёш мебиён аз қонунгузориҳо бохабар бошанд. агар ҳамон чизро шумо надуздидеду харидед, шумо ба гардан нагиред, то ахир ба гардан нагиред. вақте ки шумо ба гардан гирифтед, незнание закона не освобождает от ответственности. нодонистани қонун аз ҷавобгарӣ озод намекунад. хонавободу сарбаланд бошед.